17 ноябр бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Истаравшан марҳилаи дуюми коргоҳи истеҳсоли дучарха ва бозичаҳои гуногуни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл ба истифода супорида шуд. коргоҳи мазкур бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва татбиқи ҳадафи чорум стратегии саноатикунонии босуроати кишвар сохта шудааст. масоҳати умумии замини коргоҳи истеҳсолӣ зиёда аз 3300 метри мураббаъ буда, бо истифода аз ашёи хоми баландсифат дар он 5 намуд дучарха барои калонсолон ва кӯдакон истеҳсол карда мешавад. من با کارخانه عدل کار میکنم، با ساحه کفشگری کار میکنم. من به همین کسبم معقول هم از زن کسبش باشد برای زندگی خود را به پیش بردن. یک کسب آموخته و خوانده و کردنش نیست. من ما هم همین کسب آموختیم آمدم، من زندگی هم به پیش رفته ایستاده است. таҷҳизоти истеҳсолии коргоҳи мазкур аз кишварҳои пешрафта дастрас ва насб гардида ҳаҷми истеҳсолот бо сифати баланд афзун мегардад. сарвари давлат бо фаъолияти коргоҳи коркарди оҳан, кафшергарӣ, рангубор ва бандобасти дучархаҳо шинос гардиданд. дар коргоҳи мазкур мутахассисону коргарон ҳамарӯза фаъолият намуда солона беш аз 10 000 дучарха истеҳсол менамоянд. бо назардошти ин таъмини бозори дохилӣ бо чунин маҳсулот ҳадафи аслии роҳбарияти ҷамъият ба шумор рафта, содироти он ба хориҷи кишвар низ ба роҳ монда шудааст. мо дар ин ҷо раванди бандобасти дучархаҳоро назорат мекунем ва ин дучархаҳои мо аз 4 қисмат иборат аст. яъне аз ҳар як он қисмҳо махсус коргарҳои худро доранд ва коргарҳои мо таҷрибадор мебошанд ва ҳама камаш масалан тақрибан 2 сол таҷрибаи корӣ доранд. ҳоло намудҳои гуногуни маҳсулоти корхона бо тамғаи адл ба бозорҳои шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва Бадахшон интиқол меёбад. ҳама гуна маҳсулоти корхона ҷавобгӯи стандарти байналмилалӣ мебошад. лозим ба ёдоварист ки бо таъсиси коргоҳи нави истеҳсолӣ 20 ҷойи нави корӣ фароҳам оварда шуда, шумораи умумии кормандони корхона ба зиёда аз 120 нафар расид. ҳамзамон дар ин корхона барои ҳавасмандгардонии кормандон ва ҷалби онҳо ба меҳнати содиқонаву софдилона тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, барои рафтуомадашон воситаи нақлиёти хизматӣ пешбинӣ шудааст. ضمن سفری کاری قبلی اساسدار صلح و عدل ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان به ما سپارش داده بودند که یک سیخ نوبتی یعنی سیخ استحصال دوچرخه به راه مانیم. ما این سپارش را در مهلت معین اجرا نموده این زمان به استحصال دوچرخه ها مشغول هستیم. дар ҳамин ҷо ба пешвои миллат номгӯи зиёди маҳсулоти истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл муаррифӣ карда шуд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати маҳсулоти корхона баҳои баланд дода, ба масъулон баҳри истифодаи босамари имкониятҳои мавҷуда, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсолот, нигоҳ доштани сифати баланди маҳсулот ва таъмини ҷойҳои корӣ дастуру ҳидоятҳо доданд.